салому алайкум дӯстон. имрӯза мавзӯи мо як мавзӯи аҷоиб аст, яъне ки мавзӯи мо ном дорад ин турниккаши занона нест. бисёреҳо мегӯянд ки ин тавр кашидани турник, ана ин тавр кашидани турник, яъне ки ин турниккаши стили занона аст. ин гап ғалат аст, гап дурӯғ аст. ин стили занона нест. барои он ки ман ба шумо озу мефаҳмонам, ин намуди турниккаши асосан он ништиҳо, он мушакҳое ки мақсад бисёр фаъолият намекунанд, кам кор мекунанд ва бисёр қувваи моро аз баданамон намегиранд ва осон, яъне кашидани ин намуди турниккаши ба мо осон аст. чӣ мард бошем, чӣ зан бошем, ба мо осон аст. барои алами тавсия медиҳам ки ба занҳо ин тавр турник накашанд, ду ана ин тавр турник кашанд. барои алами бисёр занҳо ин тавр мекашанд, барои он ки занҳо заиф ҳастанд. барои алами мардҳо мегӯянд ки бо истои забони худшон бо мардумӣ турниккаши занона, ин турниккаши занона нест. ин намуди турниккаши, яъне ки ана инро бинед, наздик биё. ана ин турниккаши намуд навбарот фоиданок аст. чем у одамое ки мардое ки якта турник кашида наметавонанд, талчок мекашанд, ин хеле ба зур мекашанд, чем ура ана хеле ҳамон занонаи гуфтагишон бикашанд, ку мекунанд ё не. ин бисёр ба мо фоидаовар аст, яъне ки вақте ки мо мекашем инро бинед чӣ тавр ништиҳои мо, мушакҳои мо обтоб меёбанд. ҳатто дар гантел ин тавр мушаки мо обтоб намеёбад. вақте ки мо гантел мебардорем ё качатса мекунем, то агар калории лозимаро дар бадан дошта набошем ё тратид накунем калориямонро ва обратно аз он хӯрокҳо дар баданамон аму калория ҷо ба ҷо нашавад, ба ҷои худашро нагирад, мушакҳои мо обтоб намеёбанд. дар турник бошад баръакс. дар турник ин турник ҳамин хел аст ки релеф намекунад, мушакҳои моро хушрӯ мекунад. чен бодибилдеро, варкаутеро танашон хушрӯ аст, зебо аст. ана ин тавр мекашем, бисёр танаи хуб медиҳад ба мо. ба ҳамин бицепсамо фоида мекунад. баъд ана ин криломо, қанотҳои мо ба забони тоҷикӣ ва бисёр ҷои мо фоидаовар аст. ин намуди турниккаши занона. ана ин тавр мекашем ва оста аккуратно бо қоида усули худаш. он шахсоне ки ин намуди турниккаширо занона мегӯянд, ба онҳо визуфи худамро медиҳам, кани ку 20 маротиба бикашам, ба ман видеошон роӣ кунам. он шахсе ки ба ман ин намуди турниккаширо занона гуфт 20 маротиба бикаш бародар, ба ман ҳамин видеоро роӣ кун. бо шумо будам чемпиони ҷумҳурии Тоҷикистон ва машқҳои кӯчагӣ Эсев Нурматов. роҳ ба сӯи орзу рафтем. That's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for